салому алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Бо лайк, комментҳои худ моро дастгирӣ кунед ва мо оғоз мекунем. Расман варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов дар турнири UFC Сауди Арабия ки 22 июн барпо мешавад, баромад хоҳад кард. ҳоло номи ҳарифи варзишгар эълон нашудааст, аммо дар охирин муҳорибаи худ Наимов хоҳиш карда буд ки ба ӯ ҳарифони топ пешниҳод кунанд ки номи Эдсон Барбозаро гирифта буд. аммо Барбоза 18 сентябр бо Лерон Мриёфи муҳориба хоҳад кард. аз ин рӯ ба Муҳаммад Наимов дигар ҳариф пешниҳод хоҳанд кард. ёддост мешавем ки Наимов дар як муддати кӯтоҳ дар ташкилоти UFC 3 муҳориба бар зидди Джейм Маларки, Натаниэл Вуд ва Эрик Силва гузаронида дар ҳар се муҳориба даст боло шуд. ӯ аллакай қадамҳои бисёр устувор гузошта истодааст ки мо низ ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. бояд гуфт ки 22 июн варзишгари дигари тоҷик Муин Ғафуров низ муҳориба дорад. дӯстон, як бозӣ касе якумин шуда ҳарифи Муҳаммад Наимовро пеш аз эълони расмӣ ба мо дар WhatsApp нависад, як пойафзоли чармӣ ва ё замши тоза тӯҳфа. фурсатро аз даст надиҳед. силка дар комментария даромада ҷавоби худро нависед. муваффақият. чемпиони собиқ UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера ки камтар аз як ҳафта пас бо Арман Сарукян дар атагон вомехӯрад, аз он ки аз ҷониби ҳариф суханҳои гуногун шунид, хушҳол нест. дар яке аз суҳбатҳояш Оливера чунин гуфт: ӯ бисёр сафсата мегӯяд. гуфт ки ман заиф ҳастам, аммо ман бо нокаут афтодам, бархостам, пеш рафтам ва бо нокаут пирӯз шудам. вай инчунин гуфт ки ман дигар ҳавсала надорам, ба ман дигар камарбанд лозим нест, аммо ӯ намедонад ки ман чӣ қадар мехоҳам дубора чемпион шавам. ман дар ин дивизион рақами 1 ҳастам. рекордҳо, самбишинҳо ва бонусҳоро нигоҳ медорам. ба таърихи варзишии ман нигарад ва мефаҳмад ки сафсата гуфтааст, гуфт Чарлз. ба гуфти Оливера ӯ ният надорад ки муҳорибаро бо Сарукян то бо қарори доварон барад. албатта ман мехоҳам ӯро нокаут кунам. бадтарин чизе ки рӯй дода метавонад ин аст ки ғолибиятро ба доварон вогузор кунем. бинобар ин ман ҳамеша имкони финишро меҷӯям. Арман бисёр пурқувват аст, вай зарбаи хуб дорад, аммо ман 100% омодаам. ёдовар мешавем ки муҳорибаи булталабони вазни сабук байни Чарлз Оливера ва Арман Сарукян қисми мусобиқаи юбилеи турнири UFC 300 хоҳад буд ки 13 апрел дар Лас-Вегас баргузор мешавад. 2 ҳафта то муҳорибаи варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов монд. ёдрас мешавем ки 19 апрел дар варзишгоҳи Санкт-Петербург варзишгари мо Шараф Давлатмуродов 19:41 бо варзишгари рус Анатолий Токов 31:4 дар мусобиқаи SCI 174 вомехӯрад. бояд гуфт ки пеш аниқтараш соли 2021 ҳар ду варзишгар дар ташкилоти Беллатор муҳориба гузаронида бо тасмими ҷудогонаи доварон ғолибиятро Анатолий ба даст оварда буд. акнун ин як реванши бисёр тамошобоб хоҳад шуд. дар як суҳбаташ Шараф гуфт ки бисёр хуб омода аст то дар ин реванш даст боло шавад, то он бозии худро рӯйпӯш кунад. ва бо ҳамин мақсад варзишгари тоҷик бисёр ҷиддӣ омода дида истодааст ки мо ба ӯ муваффақиятро таманно карда дар видеои оянда кӯшиш мекунем дар бораи ҳар дуи варзишгар маълумоти пурра пешкашатон намоем. ва бо шумо дӯстони азиз дар ҳамин ҷо хайру хуш мекунем.